моҳи январи соли 2023 шаҳрванди 27-солаи Тоҷикистон Нурулло аз Москав барои кор ба вилояти Запорожье ҷалб шуд. Гурӯҳи иборат аз 35 муҳоҷирро Сергей Коноплёв, коршарики корхонаи АБС Белраст дар вилояти Москав ба хотири анҷоми корҳои сохтмонӣ киро намуд. Ин муҳоҷирон таҳти раҳбарии Нурулло бояд хандақ ва паноҳгоҳҳои зерзаминӣ меканданд. Бар ивази кандани як хандақ ба муҳоҷирон дар маҷмӯъ 800 000 рубли русӣ ваъда шуда буд. Ин коргаронро дар қаламравҳои ишғолшудаи вилояти Запорожье чӣ мегузарад ташвиш намедод. ما رفتیم کار کردیم که دیگه بعد سرشی دیگه او بعدی رفتم اونجا برگشتنم بعد ساعت 5 نمیبوندم برآمدنی دم فرمون خچون بود که میپرمن چی میگن کمیدن چسب بود دیگه اگه اون وزموز نبود طرفو برای دیگه خود نمیشه اومده اما автобус خچون زکس میکنن چی میکنن با هم گروپ همه روی میای. мушкилот баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ оғоз ёфт. ба Нурулло ва ҳамкоронаш 800 000 рубли ваъда шударо надоданд. Сергей Коноплёв ба муҳоҷирон тақрибан 600 000 рубл пардохт карда аз додани маблағи боқимонда худдорӣ намудааст. дар пай муҳоҷирон аз идомаи кандани хандақ даст кашида тасмим гирифтанд ки ба Москав баргарданд. аммо ба гуфтаи Нурулло теъдоде аз онҳо бинобар бепулӣ натавонистанд қаламравҳои ғасбшударо тарк kunand va то ба ҳол мунтазири маош ҳастанд. Нурулло мегӯяд ӯ ва ҳамроҳонаш баъди баргашт ба Москав ба зидди корфармо ба пулис шикоят карданд. пас аз ин кормандони пулис Нурулло ва ду коргари дигари тоҷикро боздошт кардаву онҳоро дар доститонӣ тарс доданӣ шуданд. вазорати корҳои дохилии Русия ва достони Москав ба дархостҳои система посух надод, аммо ба гуфтаи як манбае ки ба гузоришҳои пулис дастрасӣ дорад, Нурулло ва ҳамкасбонаш барои нақзи қонуни муҳоҷират мавриди тафтиш қарор гирифтанд, вале ҳеҷ қонуншиканиро пайдо накарданд, чунки онҳо дар Русия ба таври қонунӣ қарор доштанд. коршарики АБС Белраст Сергей Коноплёв нахост ба суолҳои система посух бидиҳад, аммо рад накард ки муҳоҷирони киро намудааш дар вилояти Запорожье кор мекарданд. дар ҳамин ҳол як манбаи наздик ба раҳбарияти ширкат ба система гуфт ки қурбониёни ин ҳодиса худи соҳибкорон мебошанд. артиши Русия ва мақомоти ишғолии ин кишвар аз тирамоҳи соли гузашта минтақаҳои забтшударо барои дифоъ омода мекунанд. тибқи тасвирҳои моҳвораӣ, хандақҳои қариб кандашуда қариб тамоми хатти тамос аз Херсон то Клинсиро муҳофизат мекунанд. ҳуқуқдони украинӣ Павел Лисянский дар суҳбат бо система гуфт ба Нурулло ва муҳоҷирони дигар дар Украина барои чунин фаъолият доштанашон парвандаҳои ҷиноятӣ таҳдид мекунад.